ҳавлии фурушие ки системаи отоплениям дорад, бо таъмири зебову замонавӣ таъмин аст ва дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда ҷойгир мебошад, дар назди масҷид тарафи 9 километр. Аз ин тараф 9 километр, аз ин тараф 7 километр. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, наздики масҷиди Муғулон. Марҳамат худи ҳавлии фурушӣ иборат аз 7 сотик замин ва 7 дар хона мебошад. Дар маҳаллаи Муғулон, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбеда ҷойгир аст. Ориентир 9 километр, масҷиди Мавлоно назди масҷиди Муғулонда ҷойгир аст ҳавлӣ. Ҳама раҳо то ҳавлия битон кардагӣ аст. ҳавлӣ бо таъмири зебову замонавӣ таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад аз беғарзи якта яхдон ва аҳамияте дар ҳама ҳуҷраҳо батареё часпондагӣ аст, чунки ин ҳавлӣ системаи отоплениям дорад, катёл кардагиам дар падвалаш. Нархи ҳавлӣ бошад $250,000. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Наворо бошад, ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳамаи хонаро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед.